Боло кор намекунад. Ина бардор метавонед тасаввур кунед, ки айни инҷа поён кор намекунад. Мисол, иним қадар боло ҳис уже ҳис намекунем. Ҳамада салом алейкум, бародаро. Боз як ҷо рафтестем. Баъди ҳамин видеое ки мо кардем, ваъдат рафтем. Як бародар мо муроҷиат кард. Ҳамчунин ваъдаш дода будем. Хай бо кор бормон чи ҳамин рӯз насибаш ҳамин рӯза будайда. Боз пеш ҳамо рафтестем. Бача пок зад, вообще вазъиятш вазмина, ҷогаакияй. Хай бо пеш рафтем, бо дальше шумо мебинед. Ва такози мо раҳ дем. Мехоҳам дар яду масъала қад шумо суҳбат кунам. Якум масъала ҳаме ки ин ҳам одами, ҳам одаме ки карта маҳкамкуняк, карта маҳкамкуняк, карта маҳкамкунак ва бисёр қизиқ дора картаи моро маҳкам кунад. Э одам, ту ақл дорӣ надорӣ, ё ки ту бекорӣ, барои чӣ на? Ақл дорӣ надорӣ ё ки бекорӣ? Охир ҳам карта ва ин карта ключ ай. Шоти вақти одам карта мегирад, шоти банкӣ мешавад, ӯ сум дар банк ай. Ту вақти картаро маҳкам мекунӣ, хиёл нака ки ӯ сума мо айдаст мо рафт, ӯ сум месӯзад. Сум намесӯзад. Чандин бор ҳам картаро маҳкам кардастед, мо ҳуиш кардастед. На ки маҳкам, ту худат ақл дорӣ, ту худат куҷо ғам метӣ, мо ӯро по-любому ҳуй мекунем бо. Уже ман фаҳмидам ки дар банк чӣ гуфтагӣ, ки ӯро маҳкам кардагиам. Уже банк да мада гуфтам. Ҳамин корҳои ту вообще бесполезно. Ту аҷа маҳкам мекунӣ, ман ҳуиш кардастам. На ки ҳамин кор дар кор нест. Ва ӯ суми мо фикр кунӣ сум месӯзад, сум намесӯзад, сум дар шоти банкӣ ай. Так что им хеле бахил дар кор нест. Ҳамада салом алейкум, бародаро. Чӣ хеле ки ман гуфтам, рафтесем пеши ҳамин бародар омадем. Ва ин бародар мушкилиш хеле калон ай, ман қатъи суҳбат кардак дар Инстаграм. Ва аку ҳамаи ӯ мушкилии ӯро мо бартараф карда наметавонем. Ай ҳамин хотир ман видео кардам. Ҳозир мо он қадаре ки ай дастмон меояд, мо ҳамонро мекунем. А боқимондаша ки мисол Худо Аллоҳ ёрдамаш буда ва одамое боша ки бихоҳанд кӯмаки худшонро расонда, мо ин бародарро чӣ дани мега мемонем. Шумо худтон метавонед ки ҳамроҳи бародар ҳамсӯҳбат шед, касе ки метавонад кӯмаки худша бирасонад. Ва боз мо пурсидем ки чанд қадар мисол расходи ямоҳаш меравад, дар як моҳ чанд қадар масалан барои привязкаш, барои доруош, барои постоянно расход дорад. Аммо ямоҳ расходша мо метиҳем ша, а ида бо чӣ асосии мушкилӣ, чӣ қадар личин дар кора, чӣ хеле мушкилии главный дар чие бояд ки чӣ хеле ёрдам карда метавонанд шумо дод? Асос бояд барои оператсия кардан, рост гап стумурам оператсия накардан 6 сол шуд. 6 солда дигар гуфта навида накард оператсия, лечебница толбаги. Наздиктар ба овозе аст. Барои қатъ шидани по коляска да бишӣ, ҳозир фақат барои ҳамин кӯшиш кардаистам. Дар шаҳри Хуҷанд соли гузашта мо рафтем, 2 ҳафта истодем, қариб 5000 сум расход кардем. Фақат чиш бепула уҷа барои маъюбои гурӯҳи як бепула қабулат мекунанд. Бепул қабулат мекунанд, мақсад назначение мекунанд, бепул анализота мегиранд. Вақти назначение мекардам, уҷа доруҳоша худат мехарӣ, расхода ухажёр мебарӣ қатъи, ама ҳамин расход дорад. Имсол ният кардам ки барам ҳам кӯмак нашуд, ҳам ухажёр наёфтам, дигар мондам. Мондам? Бале. Яъне ки хай минимум 5000 сомон дар кор мешавад ки, ҳа? 2 ҳафта. 2 ҳафта. Яъне ки бародаро, шумо расход як бор фаҳмидаистед ки просто барое ки 2 ҳафта дар уҷа личини кардана, 5000 сомон дар кор мешавад ки дар 2 ҳафтаи наш. Не хитон хулосат набурорем. Ака медонем ки ҳамаи адаси мо мемон фақат ҳамин расходое ки ҳамин хонашда мекунад, я мо чӣ расходе мекунад, мо ҳамро пурс намеша, ҳамонро мо метиҳемш, мерем. Худ шака бародаро хитон бинед, касере ки мисол зуруш мераса, касе метавона карда, мисол каналҳои хайриявиое ки ҳастанд, шумо дам бародаро биёен, коре ки аз дастон меяд нисбати ҳам бародар бикунед, беҳтарин кор мешавад, барое ки хитон дидестем ки мақсади бародар дар чӣ аҳволе, мақсади ховай чӣ кор кунем, фақат ҳам ягон мехезем, як кам кам чӣ мекунем? Барои яра нашидан. Ҳамон. Хеле умуман хеста шуда ба чизи худ намешавад. Намешавад. Ай боло кор намекунад. Ҳамҷа. Ина бародаро метавонед тасаввур кунед ки айни инҷа поён кор намекунад. Мисол иним қадар боло ҳис уже ҳис намекунем. Кам кам ҳис мекунем, кам. Тасаввур кунем бародаро, инам хеле корай. Ва и ай чӣ хотир шуд дига? Проблема чӣ буд? Ғалтидам ай даҳум этаж дар Россия шикаста стумура. Стумура бародаро шикастаги ай даҳум этаж дар Россия ай даҳум этаж меғалта, стумура мешиканад. Шикастаги ай куҷа оператсия кардем. А полный соз шидани ин невозможно, ин номумкине? Аллоҳ худаш медонад. Мақсад гуфтагӣ нестан, на ягон ҷо. Стимура, стимура безеба ёхи. Ҳармағз ёх мобайна. Стимура безеба. Аку устухоно шикастанаш ҳеч надорам, залал ҳармағза бисёр дадаги. Ана лечение ки мақсад мерен да уҷа мекунен, ами лечение ки на вазмине ки ба ду ҳафташ 5000 сомон расход мешавад. И чӣ бартаре метавонам биёрам? Чӣ хубе меёрам? И барои қат шидани пома меёрам. Кӯшиш кардастам ки пом қат шавад. А уже фикрӣ мешава, а? Фаҳмидем, бародаро, мақсад ҳами метавонем шумо ҳами бародарро ёрдам кунем, ки постоянно ҷогаи не, ақаллан ки коляска да шита бутона, мақсад як беруна бина, як воздуха бина, мисол як ҷо ба ҳаракати худаш дасто шукронаи Аллоҳ кор мекунад, мисол ҳамин хай ки пош қат шава, коляска да бишина, ба дастои худаш ҳаракат кунад, мақсад ягон ҷо бирава. Ман фикр мекунам, беҳтарин кор мешавад, агар касе ки ҳамин корро бутона карда, як одамам не, сарҷамъона, мисол каналҳои хайриявӣ ки ҳастад, сарҷамъона сарҷамъ шед, бикунен, беҳтарин кор мешавад. Ман фикр мекунам, одаме ки постоянно дар хонаи шумо берун барои шавад, хайда ягон кори хуб карда мешавад дига. Хай, чӣ гуфтани дорӣ, брат, дар охир? Ҳеҷ, миннатдорам ай одамо, ки дар ғарибиам бисёр мекунанд, на? Бале. Чӣ, ба чӣ тариқ? Мо ака ягон фонд надорем, ҳамин хотир мо карта намемонем барои худ ҷамъ кунанд. Чӣ хел одамо метавонанд ки кӯмаки худшон дар ту расонанд? Ман карта надорам, ростига, бисёр рақамҳои телефоном дар телефон мекунам, баъдан ном, фамилия чамо метавонам ай банк. Фаҳмидем, бародар, яъне ки ҳозир ман номерои телефони шуморо мемонам, худтон як бор бигӯем, ки бо нагӯянд, ки дигар номери телефонай. Метавонем, бародаро, номерои телефон ҳозир худаш мегӯям, ман бо дар экран мемонам, метавонем қатъи худаш ҳамсӯҳбат шем. Мисол данитон метаҳад, касе ки аюдаш мебурояд, данитон метаҳад, дар ҳамун даниё метавонем ки кӯмаки худтона бирасонем. Дар ҳамун номеро имо, WhatsApp, Viber желательно скачать. Ҳаста ҳамаш? Ҳамаш ҳаста, дорад. Би бародар худаш ҳам хеле современная, телефони, мақсад, интернет дорад. Мақсад медроен, инстаграмам дорем, инстаграмшам мемонам, метавонем бидорем. Дар онҷо, бародаро, суратҳош ҳастай, суратҳои рентгено буда, ман дегам, рентгено ҳастай, заключение духтур ҳастай, ки чӣ кор шудаги, ҳамаша шумо подробно метавонем бидорем, бинем. Номеро чанда? 87 34 40 34. Шунавидем, бо ман номеро бо ман дар иҷа менависам, мемонам. Хай, чӣ мегӯем? Мо коре ки ҳозир дастмон меяд мекунем, боқӣ мондаша дар шумо, дар Аллоҳ месупорем ва аз даргоҳи Аллоҳ ҳам қадар хоҳиш дорем, ки бародаро мақсад чӣ қадаре ки возможно ай, ҳамон қадар кӯмакш кунад. Ақаллан чӣ хеле ки худаш мегӯяд, физически покиза мумкинам набошад, физически мумкине ки ҳами ақаллан болои коляска бирояд. Ҳамиш хай, бигзор ки одамо пайдо шаванд, ба хости Аллоҳ тезтарак ҳамин кор бишава ва ин бародар ақаллан болои коляска барояд. Хай, чӣ, ҳама дар хайр, бародаро, фаромӯш накунем, бетараф набошем.